ассалому алайкум дӯстон, шумо дар видеои навбатии барномаи Чӣ гап дар шабакаи Knockout TG қарор доред ва мо барои шумо тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкаш мекунем. Дар ягон ҷо ба ҳузур ишта лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. гуфтушунидҳо оиди ҷанг миёни ҷанговари вазни миёнаи ташкилоти UFC Ҳамза Чимаев ва Гилберт Бёрнс рафта истодааст. Ҳар дуи ҷанговарон розигии шифоҳии худро аллакай доданд, аммо ҳоло аз тарафи ташкилоти UFC ба таври расмӣ ин муҳориба эълон нашудааст. довталаби пешинаи камарбанди UFC дар вазни ниммиёна Гилберт Бёрнс дар бораи интихоби рақибон дар мусоҳиба ҳарф зад. Ба гуфтаи Гилберт Бёрнс, ҷанговарони дар ҷадвал ҷойҳои намояндошта аз ҷанг бо ӯ даст мекашанд, аммо ӯ боз гуфт ки метавонад бо ҷанговари чеченитабор Ҳамза Чимаев кунҷи яктагонро тақсим кунад. биёин суханҳои Бёрнсро гӯш мекунем. ман аллакай барои ҷанги навбатии худ сари масъала суҳбат карда истодам. бисёре аз ҷанговарон барои бо ман ҷанг кардан розӣ нашуданд. аз ҳамин хотир ҳамаш мушкил шуд. ман бо дастаи худам дигар ҳамдастагони худро баромадҳояшонро тамошо дорам ва аз ин ҳолат асабонӣ шуда истодам, барои он ки маро ҳеҷ кас даъват накарда истодааст. мебинем чӣ гап мешавад. мо айни ҳол суҳбат карда истодаем ва ман умед дорам ки метавонам моҳи апрел баромад кунам. рақиби ман шояд Ҳамза Чимаев шавад, чунки ӯ ягона нафаре аст ки барои бо ман вохӯрдан розӣ шуд. мебинем шояд ман бо ӯ ҷанг кунам. пас аз ин дӯстон, мо шоҳиди историяи Ҳамза Чимаев дар Инстаграм гаштем. 9 апрел Бёрнс аз Ҳамзат пурсон шуд. бале бародар, рафтем, дар ҷавоб нависонд Ҳамза Чимаев. ба розигии ҷанговарон нигоҳ накарда мо бояд интизори матчмейкерони ташкилоти UFC шавем, то ки онҳо розигии ҳар дуи ҷанговаронро таздиқ кунанд. хотиррасон мекунам ки Ҳамза Чимаев бори охир ҷанги худашро моҳи октябри соли 2021 дар турнири UFC 267 дар Абу-Даби бо ҷанговари чинӣ Ли Ҷинглиан баргузор карда буд ва дар раунди якум ғалабаро ба даст оварда буд. ҳамагӣ дар ҳисоби Ҳамза 4 ғалабаи пайҳам дар 4 ҷанги UFC қарор дорад. Гилберт Бёрнс бори охир моҳи июли соли 2021 дар турнири UFC 264 баромад карда буд. ҳамон вақт ӯ бо қарори яковозаи доварон Стивен Томпсонро шикаст дода буд. мегузарем ба хабари дигар. Рафаэл Физиев он ҷангеро ки мехост соҳиб шуд. рақиби навбатии ӯ чемпиони пешинаи вазни сабуки UFC Рафаэл дос Саньоси бразилӣ мешавад. хотиррасон мекунам ки Рафаэл дос Саньос дар ҷадвали вазни сабук дар ҷои шашум қарор дорад. сарчашмаҳо хабар медиҳанд ки ин муҳориба расман рӯзи 23 феврал дар турнири UFC Fight Nights дар Лас Вегас баргузор мегардад. хотиррасон мекунам ки Рафаэл Физиев айни ҳол дар ҳисоби худ 5 ғалабаи пайҳами бебохт дорад. охирон муҳорибаи худро ӯ дар аввали моҳи декабр баргузор карда буд ки бо ғалабаи зуд Брэд Ридлро шикаст дода соҳиби $50,000 бонуспулӣ гардида буд. ҳамзамон Рафаэл дос Саньос бошад моҳи ноябр бо қарори ҷудогонаи доварон Пол Фелдерро шикаст дода буд. дӯстон, шумо дар ин муҳориба кадом Рафаэлро мухлисӣ мекунед? ҷавоби худро ҳатман дар зери ҳамин видео нависед ва барои видеои навбатӣ зангулачаро гирён кунед ва ҳамеша бо шабакаи беҳтарин Knockout TG бошед, чунки ҳамавақт хабарҳои ҷолибро мо пешкаши шумо мегардонем. пайгири хабарҳои Чӣ гап бошед. барномаи Чӣ гап дар даруни гап. то видеоролики навбатӣ, хайр.